салом алейкум тамошобини канали Ройгон Авиа. Хеле ки дар видеои пештара гуфта будам рӯзи 2 май автобус аста Asian Express аз метро Котелники то душанбера прямой рейс. Нафарое ки мебинен имрӯз сафар дорам ба Тоҷикистон. Пешакӣ хабардор мекунем ва шумо нафарое ки дар ҳақиқат мехоҳед ки фақат автобусои прямой Тоҷикистон давлатӣ то автовокзали Душанбера сафар кунед. Рақамҳои болои экранда ки мебинем метавонед занг занед, харидорӣ кунед, ҷои худтона брон кунед ва омада ранги ҳамаи бародаровори озодона ҷои худтона соҳиб шавед ва сафар кунед ба Тоҷикистон. Шумо фикр мекунед ки автобус қати азоб мекашед. Айни ҳол ҳозир мо именно шофёрои автобусои Asian Express савол метиҳем ки дар ҳақиқат ба кадом мушкилиҳо мардуми тоҷик вақте сафар мекунанд ба автобус дучор мешаванд раҳдаб. Салом алейкум. Ака Рустам шумо соз хуб, саломатиё хуб. Чхеле ки ака Рустам ҳам мебинен вақте ки мобилизатсия шуда буд бениҳоят хизматҳои бале хизматҳои зиёд кардагӣ буданд ва имрӯз ҳам мебинем ки дар хизмати мардуми тоҷика якуми саволи мо ҳамин буд ака ки ҳамин мардуми тоҷик вақте ки автобусҳои рақамҳои давлатиш Тоҷикистон мо кӯшиш кардем ва благодаря ака Рустам ва ширкати Хуҷандтранссервис ва дар якҷоягӣ бо ширкати шумо Asian Express ҳамкорӣ карданд ки фақат автобусҳои Тоҷикистон сафар кунанд. Бисёриҳо мардум жалб мекарданд ки автобусҳои Қазоқистон раҳда мепартояд, Узбекистон пули зиёд мегирад барои документатсия. Бо пул ҷамъ мекунанд. Ва шумо мехостем ки ҳамин мардум ба чашми худ чун озод бубинад ки ба кадом мушкилиҳо дучор мешаванд, барои чӣ мардум жалб мекард. Охир ки жалбшон бисёртар барои чӣ буд ки якум договори карагишон, суҳбат карагишон дар раҳ мебурад, бо дига мешавад. Бо пул ҷамъ мекарданд ай мардум. Мардум мисол муддати 5 рӯз 4 рӯз меган, мисол 1 ҳафта мегзара. Ҳамин мушкилоте ки мисол дучор мешаванд барои жалб мекарданд мардум. Мақсад ки автобусое ки дар иҷа мисол ҳамкорӣ мекарданд, посредникое ки буданд, дар иҷа як сум мегуфтанд, ҷамъ мекардан ай мардум. Бо раҳда мебурмад, боз сум ҷамъ кине 500 рубли, 300 рубли, 400 рубли, 1000 рубли. Раҳда вақте ки коркунӯ мақомот маън мекардан ва дигар бо сум ҷамъ мекардан. Так мисол мо автовокзал то автовокзал мисол не марҳамат, мисол мо раҳда намепартоем границада, мисол нигашон мекунем, местем. Не даже омадани ҳамин ҳолат шид ки як духтари тоҷик ду гудаш хати даверис надошт. Мо то ҳамора 4 соат нигоҳ кардем, напарсидем. Беҳтарин, саломат бошен. Бисёртар саволо мешавад ки дар автобус дурӯғ мегӯянд 3 сутка ва 4-5 сутка раҳда мемонанд. Ба ҳамин савол чӣ ҷавоб додан бидем? Хай аки техникаи мисол одамӣ фаҳмида мешавад ки мисол буромадан раи сафар дуре, лекин худоро шукр парсол агар дар хотиртон боша ҳамун коронавирусое ки чи мобилизатсия ки буд, ҳамун сол тамин чанд рейс кардем? 3 сутка модестем. 3 сутка. Дар ҳолате ки ягон ҳолатҳои техникӣ рух ната, шумо соқ саломат дар 3 сутка омада метро Котелникида мерасед. Мо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки беҳтарин шароитро барои шумо муҳайё бигардонем ва мардуми худмон ба кор яъне таваҷҷӯҳи зиёд пайдо кунанд. Автобусҳо рӯз то рӯз зиёд шудастанд. Рейси пештарада дигар бародаро омада буданд, ин рейсда ака Рустам омаданд ва ҳамин хел рӯз то рӯз мо кӯшиш мекунем зиёд ки дастгирӣ кунем ва нафарое ки аз документҳо танқисӣ мекашем, пешакӣ проверка мекунем ки то ки дар раҳ ғам тонатиянд. Ва шумо барои документ чӣ хел сум ҷамъ мекунед? Мо ака ҳамун ҳолатое ки бисёртар гап мезанем, ҳамин дар ҷошозӣ ҳай накарда, бачаҳо кадометон ки ҳуҷҷатотон нотуғри боша, ё хай худтон медонед ки ватани мардума ҷарима мегиранд ва ё ҳам хе нест? Ҳамун ҷаримашон худшон ҳамун месупоранд. Шумо муомила мекунед? Мо муомила мекунем. Гуфтан худшон месупоранд, яъне ин маблағ ҳамин баландшон 500 рубли Русия. 500 рубли Русия. Ва мо фаҳмидем ки 2,5-3 ҳазори ҷамъ мекардан. Дар вақти мобилизатсия ман худам дар инҷа қарор доштам. Ҳамун рейс ман 11 кас доштум бе документ, 500 рубли ҷамъ кардем. Мо ҳолати шид ки яхе ҷош омадем 300-200 рубли ҳам ҷамъ кардем. Мақсад худшон ҷамъ мешавад. Хурд хрока чӣ хел ай худшон а? Ай худшон ай гиҷои да ман ки гӯям я 300-400 километр пас ман мекунем. Торат мешкананд, ҷои хурдан, авқотои мисол тоҷикӣ, узбекский кухня мисол ҳама ё ҳастанд зура. Шумо махсус остановкое ки доред ман мекунед то мардум. Даже ҳамин сарҳадода мебахшӣ, раҳмат мегӯям автобусун тоза. Мо мисол дурӯжа одамое дорем вобастае ки я аёле ҳастае ки дурӯжа фақат тоза граница меём, раҳмат мегӯям шумо тоҷико хе тоза мегӯям. Ва худо на. Мақсад саломат бошен ва мо дар якҷоягӣ ширкати Asian Express сардорша яъне миннатдоргӣ худмон баён мекунем ки сухани моро рад накардан ва автобусҳоро равон кардан ки то ки дар хизмати мардуми тоҷик боша ва инчунин ба ҳама шофёрои ширкати Хуҷандтранссервис ва
Asian Express ки дар ҳақиқат отказ намекунанд ва мебиёянд ба Федератсияи Россия дар хизмати мардуми тоҷикан. Миннатдоргии худмонро баён мекунем ва рӯз то рӯз мо кӯшиш мекунем ки мардум зиёдтар бидонанд ва ба нархи дастрас сафар кунанд. Нархи айни имрӯзае ки шумо сафар мекунед дар видеои пештара мо гуфта будем ки 10 май айни ҳол нархи ҳозираи шумо чанд сум аст? нархи ҳозираи 5000 чихеле ки мо гуфта будем дар ай каса нафарое ки харидорӣ мекунанд 5000 чихеле ки дар видео гуфта будем ҳамун хелам ҳаминҷа 5000 ай бародаро ва нархҳои оянда ягон нест мақсад раҳда мо барои дигар раҳгирӣ ягон сум ҷамъ намекунем ҳамаш ҳамин чизи ҳаст чихеле ки ҳаст ҳами хел мисол ба ҳисоби документашон ва худшон медонам ва шумо ба канали Ройгон Авиа чӣ гуфтанед ҳамун нафарое ки харидорӣ мекунанд ай канали Ройгон Авиа якумш ҳама ҳамин ғарибиёро бачаҳоро нигоҳбон бошанд иминам тоҷикора аҳли мусулмонора дуюмш хай хизматрасонӣ сафар кардани душанбе рост автовокзал бефреб автовокзали Душанбе то автовокзали Котельника рост мебиёед бе ягон пересадка ва дар ҳамаи ҳолатҳое биданд ки мо заявка равон кардем Asian Express отказ кард ки биёя автовокзал Котельники мардума гира ба Тоҷикистон сафар кунад. омода будем но вақте ки декабр буд мо муроҷиат кардем дигар наомаданд ай сабаби хиники оё дар ин сол шумо чӣ гуфтанед ки ба ҳамин танқисӣ яъне мо азият мекашем ё ки шумо уже регулярный рейс уже мебиред гӯшти беҳтарина ҷудо додаган барои Россия солу зимистон барфа яхе то есть ба боварии комил мо ба тамошобинои канали Ройгон Авиа гуфта метавонем ки имсол яъне ба танқисӣ автобусҳои дигар кишварҳо дигар давлатҳо танқисӣ намекашем ва автобусҳои худи Тоҷикистон хизматрасонӣ мекунанд. бисёртар ҳам клиентҳо зависита хебиён мисол дастгирӣ кунанд ки мисол пуршем мисол ҳамин хеле миёем хизмат мекунем. дастгирӣ аз ҷониби подписчикои канали Ройгон Авиа дар ҳамияе ки то ки дигарҳо ҳама бибинад бидонад ба хотире ки то ки ширкати Asian Express регулярный рейси хича сартия ки фақат шумо ба автобусҳои Тоҷикистона худаш сафар кунед ба Тоҷикистон ва ба Федератсияи Россия. бале раҳмати калон имрӯза шумо рӯи сафед мегем ва дар ҳаққи шумо мо даст ба дуоем. айни ҳол мо салони автобуса нишон медиҳем ки дар кадом ҳолат қарор дорад. бисёрҳо рафтаган Asian Express автобусҳоро медонанд ва салони автобуси Asian Express ва нафарое ки 2 май сафар доранд ба Тоҷикистон. ҳамин салони автобус тозаву озода бе ягон запахи лишни анаи бародарое ки имрӯз сафар доранд ба Тоҷикистон аз автовокзали Котельники. класс подписатсияро фаромӯш накунед бародаро то дидори оянда.